سلام و خورد و کلام. خوش آمده به کانال اوگو تیوی. با همه ما هستم برنامه ساز از قزاقستان. یوتیوب заблокировать кардесиян, یوتیوب замедлият кардесиян. Да основной ми Россия да ми кора кардесиян. Ва фикр ки ба наздики средни азарам ам хе мешава. ма ба монанди YouTube сайт сохтагам. Функсионал ба ҳамон монандай. Барои чӣ да ҳамон монанд? барое ки шумода осонтар боша дар инҷа фаъолият кардан. монетизатсияи YouTube ай байн рафтагиа, дигар YouTube пул наметиҳад. барои реклама дар бораи замедлиёни YouTube гаррени сиско ҳастаёзи. ман шумода як чиз зур пешниҳод мекунам. чизе ки худам реална сохтагиам. номи ин YouTube нав TouchTube. TouchTube.com. номи доменаш. гӯшкине бача тоҷикорам ку метонам. бумажник, кошелёки шумо янами. бумажники шумо. ду намуд кошелёк дора. як намуд кошелёк пополнять мекунед, реклама мекунед, рекламировать мекунед ягон чира. як та дигаш аз ҳисоби реклама, аз ҳисоби видеотон, аз ҳисоби регистратсия кардагитон, аз ҳисоби ба силкаи шумо мардум омадагӣ, аз ҳисобе ки ба силкаи шумо омадан баъзе каналҳо метавонед видеошона фурӯшанд, видеошона аренда битиҳанд. метавонед шумо видеоро бихаред, видеоро аренда бигиред, дар дигару паҳн кунед ки видео тамошо кунанд, шумо даромад кунед, посредник воред. инҷа гаррени функсияи зур дорад. ҳамин видеоро илтимос то охириша тамошо кунед. илтимос ҳамин видеоро то охириша тамошо кунед. гӯш кунед ки ман чӣ мегӯям. ассалому алайкум подписчикони муҳтарам, падарон, модарон, апаву хоҳарону акаву додарон. салом ба хурду калон. хуш омадед ба канали اوگو تیوی. با همه ما هستم برنامه ساز از قزاقستان. برادران عزیز، من برنامه ساختم یک سایت. چند روز اخیر در همه جا دیدم که YouTube заблокировать кардесиян, YouTube замедлият кардесиян. Да основной ми Россия да ми кора кардесиян. ва фикр ки ба наздики средни азарам ам хе мешава. ма ба монанди YouTube сайт сохтагам. функсионал ба ҳамон монандай. барои чӣ да ҳамон монанд? барое ки шумода осонтар боша дар инҷа фаъолият кардан. аҳамият дода боша блогерҳо ин чизҳоро бисёртар тез хид мекунанд. монетизатсияи YouTube ай байн рафтагиа, дигар YouTube пул наметиҳад. барои реклама YouTube ай кадом ҳисоб мардум да пул медод. вақте ки шумо аҳамият дода бошед дар ягон канали YouTube да тамошо кардед, мисол канали Огоҳ ТВ да тамошо доред, дар байни ролик як видео пайдо мешавад, 30 секунд меравад ё 15 секунд меравад. ай ҳамун ҳисоб ягон цент ҷамъ мешавад, $2 кор мекарданд. блогерам хеле кор мекарданд. YouTube ай ҳисоб метиҳад. ҳозир любой ролик тамошо кунӣ, реклама нест ку. через VPN тамошо кунӣ, реклама ҳаст, кор мекунад. а так намекунад, барое ки подсанксия. дар бораи замедлиёни YouTube гаррени сиско ҳастаёзи. ман шумода як чиз зур пешниҳод мекунам. чизе ки худам реална сохтагиам. короче видеоро тамошо кунед, кайф кунед. маҳфултон бошам, марҳамат, биё ба ҳамин ҷа фаъолият кунем, ҳамин ҷаро обод кунем. номи ин YouTube нав TouchTube. TouchTube.com. номи доменаш. ира чӣ хел меёӣ? дар Яндекс ҳам агар TouchTube.com поисте мебуроена. TouchTube.com. десе ҳозир ман шумо дар нишон метавонам. ина доменаш аҳамиятиет TouchTube.com. дидесе? диде даже дар инҷа бинед. TouchTube.com зарабатвайте фалон статья TouchTube. шумо мебинед TouchTube дурни TouchTube. ҳозир ман аввал нишон медиҳам. доменаш TouchTube.com. ина ҳама дар бораи сайти худмона. YouTube нав. марҳамат, бидрои истифода баре ақидотона биги, мо реализат мекунем. ҳозир ман дактар мегӯм ки TouchTube чӣ кор карда мешавад дар TouchTube, чӣ хел дар TouchTube сум кор мекунӣ. диде? TouchTube да TouchTube даже дар Google видео на Google все да поист наметиҳад, видеош наметавонед ки видеои партагитона бибинӣ. прямо дар Яндекс ҳам ҳамин хел. Яндекс видео да видеотон пайдо мешавад. дар Google видео пайдо мешавад. дар поисковаи системаро ҳам пайдо мешавад. аҳамият да бошад дар Яндекс, дар Google ягон чи агар поистем, мисол Яндекс да сол Огоҳ ТВ поист метем.
нигоҳ кунед. ина канали Огоҳ ТВ буромад. яке ролико набуромад. боз ягон чи дигар пуст метавонед ки шумо фаҳмед как сделать, например, как сделать так. Как сделать баннер, например. ма шумодан кӯшиш мекунем ки нишон бидем. ина дидед? ина ролика а YouTube буровард нишон дод. анами роликои шуморо анами мебурора нишон метиҳад. ай TouchTube. и аҷоибот чия? ҳазор просмотр аиҷа гирифтан мумкин аст. дар бораи и фаҳмидем, дар бораи и гуфтум. поискови системаи Google-да пайдо мешавад. баъд видеоро гуфтум ки дар Google видео пайдо мешавад. аиҷа просмотр гирифтан мумкин аст. анами худаш TouchTube аст. главни страницаи TouchTube.com. TouchTube.com. охирон видеое ки дабоид мешавад дар главни страница дар инҷо пайдо мешавад. метавонам мардум тамошо кунам. барои чӣ корро мо кардам? барое ки ҳама тезтар просмотр бигирам. дигим шортс. иҷода имконияти шортс дабоид кардан ҳаст. любой зот метавонад шортс дабоид кунад. ина 16 шортс меҷихи дабоид мекунӣ, загрузид мекунӣ, дабоид мекунӣ. ранги обичен ранги YouTube. дабоид кардани шортс. видеое ки нав дабоид мешавад ҳамин осоиса ҷамъ шуда рафтан мегирад. категориёи видео. кадом видеое ки дар ҷои якум дигим 5 та лучши видеоро ай боло мемонад. 1 2 3 4 5. статьё. кадоме ки видео кардан наметавонад, имконияти монтаж натавонад, статьёи тайёр дорад. статья чай? маъруза. ина статьёда медурам. ина дидеси? дар бораи ягон чи одамо менависанд, а ҳамин ҳисобам сум кор карда метавонанд амҷо. чӣ хел сум кор мекунанд? ина дар ин статьё дем якта дута статья диде ин реклама, тестови реклама. вақте ки мардум инҷа реклама мемонанд, шумо мондагӣ. мисол намеда 10,000 клик дар кора ёки 10,000 переход дар кора, 10,000 просмотр дар кора. барои 1000 просмотр $1 додагай. 10,000 просмотр хардагай. ин статьяи ту. ина статья мегӯ чихе аккуратно. номер, описанияш, короткое описание. ина дар бораи статья дар бораи полни гуфтагай. реклама дед дар ҷошина бу дигим статьяро дар барш буровардагай. чанка просмотр гирифтагай. ин рекламаро ҳар як одаме ки мебинад соҳиби ин статья сум кор мекунад. касе ки реклама аз ма дуромадаст соҳиби ин сум кор мекунад. даже реклам дар статья комментария карда мешавад. комментария карда мешавад. статья лайк монда мешавад, дизлайк монда мешавад. поделиться карда мешавад. бо комментария дар лайк монда мешавад, комментария ответ дода мешавад. бо ответ дода мешавад. як чизи аҷоибот. метавонед комментарияро удалит кунед. хулоса ки дар бораи статья гуфтум. статья маънеш маъруза. як дар бораи ягон чи менависӣ. яхе одамо дар бораи иншои ягон чи менависанд, реферат менависанд, дар инҷа мепартоянд. шарт дар любой ҷо партои так просто. дар ҷои партои ки сум шавад. якум каналҳое да ки подписатсия кардаги ҳамон каналҳоро нишон медиҳад видеоша. аҷоибота ранги хеле чӣ бугум ранги дигар платформаҳоро хеле бардак нест. любой видеоро нишон додан гирад. и аккурат кардагим. аввал видеое ки подписатсия кардаем барои моро дар кориам, барои моро азизан. мисол мо бода подписатсия кардем, ҳавои якум нишон медиҳад, тамом шудан. баъд дигар видео пайдо мешавад. фаҳмо? дигар видео. баъд категориҳо қати ҷудо мешавад. люди блог би категориҳо қати. бо чӣ дораи? ман ҳамашози фаҳмонда мерам. поиск. хай поиска медонед ки дар YouTube ҳам поиска дидагӣ. шортсоро тамошо карда мешавад. сообщение. шумо метавонед қати ҳар як одам отдельно қати як блогер ман и имконияти кардагим ки дар дигар платформаҳо минуса дидум. мисол нами каналда медонам мефорам ки қати нами блогер гап занам. қати блогер гап занам. мефорам подписатсия кунам. мегӯям ҷара мечи плюса подписатсия мешавад. мефорам қати гап занам. салом ака алоқада буроен илтимос. тамом уже ва получат кард. мегирим форат сообщение то удалит мекунӣ. ҳама одамое ки гап задаги инҷо пайдош намегирад. ранги WhatsApp ворӣ. хоб дар бораи главни страница гап задам. дар бораи шортс гуфтам, дар бораи тренинг, дар бораи ё гуфтам. ҳар як видео мисол комедия дар кората комедия мечи фақат видео комедия мебарад. развлекательный программа, новости ҳамаш по пунктам мебарад. хеле алраш не. азартные игры, азартные люди, блоги, люди стайл. дар бораи ё гуфтам, ҳа? хоб бо чия даҷа? ҳанака панел мерим.
метавонӣ хитона бубинӣ. ҳар як одам да 3 аккаунт иҷозат ай. метавона 3 аккаунт сода 3 аккаунт кор кунад. студияшда чӣ дора? ҳама данё аста. Чанда комментария дора, чанда видео дора, чанда просмотр гирифта, чанда лайк гирифта, чанда дизлайк гирифта, тенденсияш боло рафта, поин омадаса. ҳамаш мебуроя, ҳамаш данёш дар ҳаминҷа мебуроя. дар бораи видеош, видеои партофтагиш метавона редактировать кунад, аллати ки удалит кунад. ҳамаша бубина. дар бораи комментариҳо бина ки комментария кард дар кадом видео дар ҷо ҳамаш. Прибыл ҳаминҷода доходотро нишон медиҳад. доход ай видео, доход ай реклама, доход ай подписки. иҷо да подписатсия мекунанд, доход сум кор мекунӣ, зарабатоват мекунӣ, видео мемонда боло видео реклама пайдо мешавад, зарабатоват мекунӣ. на текст менависӣ, барои текст нависагӣ зарабатоват мекунӣ. короче ку миллиард бор аҷоибот сайтай. хоб видеостудия гуфтем, настройкиро мегем. настройки аккаунт, профил, даниёта пур мекунӣ. фора любой чита дабад мекунӣ, кадом категорияи, приватност, ки мебина видеота, ки подписчикота метавона дида. бо нешия ки шумо дар нависта метавона монетизатсия, ҳама ҷои муҳим монетизатсия. иҷода иҷозати монетизатсия кардан. аватар, коверам боло данем хали як картин калме ковера аватаркаш немайдак углдайко номуш. инами аватаркай. верификатсия обязательно двухэтапная аутентификациям дорем. мои партнёри. ина касе ки боша аз ҳисоби амоз шумо сум кор мекунед, ссилка генерировать мекунед, сум кор мекунед. бо чӣ дорем инҷа? ина гуфтам ку касеро ки даъват мекунед, ҳар моҳ 10 та ссилка иҷозат ай. ссилка дар любой ҷо мепартем. мардум вақте ки ба ссилкаи шумо меояд, сум кор мекунад ё ки реклама мекунад, чӣ коре мекунад, шумо доход мекунад проценти муайян. хоб дар бораи чиш бугум бо? дар бораи видеоро чӣ қадар бояд мекунем? ина нигоҳ кунед. сазда сообщество дар канал ранги намуд канали имҷоз нишон додум ку. сообщество сохтан ин имҷода сообщество мебуроя. ина инҷо сообщество надора. видеое ки лайк мондагиай, шортсош, плейлистош, видеоҳош ҳамааш дар инҷо пайдо шудан мегирад. аҷоибот чия инаби? кайфай. хоб боз мо дар бораи сообществоаш гуфтума. смена видеостудия настройки дабдем. дар бораи сообществоаш гуфтем. мерем далш, мехонем дигаша. бумажник, кошелёки шумо янами. бумажники шумо. ду намуд кошелёк дора. як намуд кошелёк пополнять мекунӣ, реклама мекунӣ, рекламировать мекунӣ ягон чира. як та дигаш аз ҳисоби реклама, аз ҳисоби видеотон, аз ҳисоби регистратсия кардагитон, аз ҳисоби ба ссилкаи шумо мардум омадагӣ, аз ҳисобе ки ба ссилкаи шумо омадан баъзе каналҳо метавонед видеоҳошонро фурӯшанд, видеоҳошонро аренда диҳанд. метавонед шумо видеоро бихаред, видеоро аренда бигиред, дар дигару паҳн кунед ки видео тамошо кунанд, шумо даромад кунед, посредник воред. инҷа гаррени функсияҳои зур дорад. хоб остаток нигоҳ кунед чанд қадарай. гиҷо перевод мекунӣ. имконият дорад ки любой картаро мемонӣ, проверка мекунанд, сумта дар картат мегузаронанд. аз кадом ҳисоб сум кор мекунӣ? аз ҳисоби комментария кардан, аз ҳисоби любой видеода лайк мондан, дизлайк мондан, даже тамошо карданашда сум кор мекунӣ. одамҳо меоянд, шумо сум кор мекунӣ. монетизатсия гирон карданаш. хоб мои статьёе ки мо дабад кардем. очко. барои ҳар як чиз шумо тач кор мекунед, очко аниё. очкоро ба сум табдил додан мешавад. мегиред сумуш мекунед. плейлист абичен. история шумо чӣ коре ки дабайд мекунед, чизе менависед, чизе мекунед, историяда запис мешавад. ки да подписатсия кардагӣ, каналҳои подписатсия кардагиотон пайдо мешавад. дар инҷа нишон медиҳад. хоб плейлист мои статьи ина. як та статья дабайд кардагӣ ами ё тестовия. хоб мои статьиро дидем. узнай статья. популярный каналҳои популярне дида метавонед. реклама кардан метавонед. последний видеоро дида метавонед. беҳтари роликҳоро трейда кадомай, стокови видео, шортсу киян, ҳамаша метавонед. плюс аз ма як чиро бояд нишон диҳам, рекламара
16 реклама мекунем. нигоҳ кунед чанд амуди реклама ҳаста. ки метавона бубина кадом давлатҳо ин ранги дига платформо неста ки ай антарктидарам тамошо кунад суму минус шавай картад иҷада сума попалне када реклама сарди имена кадом давлате ки махқулайта ҳаваё мебинанд тамом. ина мисол неми 3-4 канал махқула мемиёро мегирим мемунам. ина барои ҳар як донае ки нишон метия барои ҳавай сум кор кунад сум снимачавай шуд ё ки барои ҳар як клике мекунад мегзара переход отдельно мисол сайтет перекидад мекунӣ ё ватсапот перекидад мекунӣ телеграмот перекидад барои наму кликш ҳавая показаш дар дири ҳаминҷа нишон метия расход дар рӯз чанд қа боша обши чанд рӯз расход кунад ҳамаш мебарӣ инҷа номша менависӣ номи рекламаро любой чи менависӣ баъд дар инҷа номи рекламаро менависӣ ира дар ягон ҷо намебинам просто барои худат путад накунӣ рекламаи мақсад рекламаи собуни мисол ягон чи дига собуни даф мисол собуни даф фурӯхтисӣ реклама собуни даф диимаш айнаи фалон бисёр одамо ҳоз тарголе дазанд ё духии фалон духира қати собун путад накунӣ номаш просто фақат ира худат мебинӣ тамом. ссилка гиҷо переходид шава ссилкаро мемонӣ мардум вақте ки рекламата дидан картинкаша меҷиқан автоматика онҷа меран номи реклама анами номи рекламаро мардум мебинад названира ба описание дар таги реклама диққак описание мешавад ма шумода нишон метем ина мисол статья дар ворид мешавад нигоҳ кунед ин номи реклама инҷа дар описание калон текст мешавад ина ссилка тамо ами Google сразу ссилкаро ефтаги парфайя. хоб рафтем далши описание гуфтем картинкаи болои наму реклама мешавад. создать объявление ва объявление дидем реклама сохтан айдири ҳаминҷа легко реклама месозем последний видео лучшие ролики тренинг баъд як чи дига забон ҳамин сайт ба чанд забон кор мекунад 1 2 3 4 5 5 20 23 забон ҳозира шуда мо тоҷикиро кардем тоҷики безеб шид ҳам калимаош дароз қин шид хая илоҷ карда кӯтоҳ луғат кардем меоем тоҷикиро пиёд мекунем як планда короче агар дар оянда 30 забон каданем 30-40 забон иншоаллоҳ каданем ҳозира шуда 23 забона. хоб далши мерем далши бо чира нишон додани будам мака дар бораи чӣ гап задани будам дар бораи добавит кардани видео ина миҷада мешина ҳа дидесиша ина анами добавит кардани видео меҷиқма добавит кардани видеоро дидиа ҷоя ина сазата меҷиқам нигоҳ кунед загрузид видео обычно ранги YouTube загрузид мекунӣ импортировать диде ин як чизи навай shorts отдельно загрузид мешавад ранги намо видео ин ду чира шумо медонед уже не ки создать сообщество да иҷа амиҷа прямо мекунӣ создать сообществора текста ягон текста мегирам текст сообществои нав ягон картинка бигирем монем инами картинкаро мемонем опубликовать мебинем ки сообществои нав дар ҷо пайдо шуда ина диде ина аҷоибот чиаи хоб сообществоро дидем далши мерем создать сообществоро дидем шортса дидем импортировать чӣ мекунем импортировать инами YouTube медонем например ай ҷо меша ай YouTube ай Vimeo Одноклассники TikTok Instagram ай любой ҷоро ма кӯшиш мекунем ки бишавад ҳамҷа YouTube медонем например огоҳ тв менависем огоҳ тв кадом ролике махқулатон фарқ надорад огоҳ тв менависем инами ролике ки ҳамин рӯз буромад копировать мекунам адрес ссилкара мера ҳамин сайт ин ссилкара вставить мекунам нигоҳ кунед чанд қадар вақт мекашад барои ролика гирифтан нигоҳ кунед 1 2 3 ҷиқидимаш ина ним секунд ина номаш картинкааш номаш описанияш кадом категорияда ҷошид тегош все воз ҳама метавонад то 18 сола форат 18 сола мемонӣ все ограничения все ҳама метавонад ки бубинад ролика открытый доступ
мефората олиҷа мо доступора мекунем ки фақат подписчикҳо бибинанд ё ки одамое ки сум гузарондагиан ҳавоё метавонанд бинанд. Видеои плади мешава, гуфтум ку видеои зур иҷо мешавад. Рафтем опубликовать меҷахам, як секунд кашид. Успеҳи 1-2 накардам даже. Ҳол ина дадри ина таштиба. Дидем? ина лайкш мемонӣ, комментария менависӣ. чӣ ҷой нафаҳмоя дигар? ина видеое ки нав гузаронем уҷо пайдо шид. Дар главне гуфтум ку видеои охирон дар главне пайдо мешавад. ина дар инҷанам пайдо шид. ҳаррӯза видео дар инҷо пайдо шудан мегирад. Ҳама видеои нав фақат ай боло места. Видеои популярне ан инҷо места. На зургу меша, на нав. ҳар душда имкониятҳои васеъанд. хулоса дар борашон мегӯм ки кадом ҳаминҷода чӣ кор кардан мумкин аст. Якум имконияти 3 аккаунт барои ҳар як инсон дар як устройство. Мисол як телефон 3 аккаунт иҷозатай тамом. имконияти любой кас регистратсия кардан, любой одам метавонад дар инҷа регистратсия кунад, любой одам инҷаро истифода барад. фаҳмо? любой канали популярна дида метавонӣ дар топ местае. система статьяи мо размишат кардагем дар бораи статьяҳо гап зад. Статья чи аст, система статья чӣ хел кор мекунад, чӣ хел дар инҷа зарабатывать мекунад, деньги сум кор мекунад. статьяҳоро дар главни страница нишон метиҳанд. статьяҳоро дар главни страница нишон метиҳанд. ина мияи маъниш. ина видеси ина дар бораи система статья шумо да имконият додагем ки ина дар реклама дар бari шунтия. дар инҷа оянда рекламаҳо бисёр шудан мегиранд. ҳар мегӯянд ки ман вақте ҳамин сайта сохтам, гуфтам ки мардум сум кор мекунанд. ҳаминҷа мегӯянд ай кадом мисол мардум сум кор мекунанд. аз ҳисобе ки дар ҳаминҷа реклама пайдо мешавад. ҳамин реклама мисол як моҳда ҳамин сайт мисол 20,000 даромад кард ё мисол $500 даромад кард. чанд одаме ки дар ҳаминҷа иштирок доштанд, мисол аз ҳисоби просмотр, аз ҳисоби лайк, аз ҳисоби комментария активиш чӣ хеле ҳаст, инҷода мода статистикаш мебурояд. ҳамада равномерно тақсим мешавад. ҳар кас чени худаш мегирад пулша. мисол ҳар як лайк цена ихча дорад, ҳар як комментария цена ихча дорад, ҳар як просмотр цена ихча дорад. барои ҳар як таъму сум мегзарад. сумтон автоматика ҳар моҳ мегзарад. баъд шоти даруни кошелёкотон автоматики нол мешавад. як моҳи рон шид, шотод ҳамеша нол шид, саҳарда уже дар картат пайдо мешавад. шотод нол шид, саҳарда пайдо мешавад. шотод нол шид, саҳарда пул пайдо мешавад. ё ки дар главни шотод мегзаронем. балота ҳамаша пул мекунем. дар деку дута кошелёк буд. дар бораи система чӣ гуфтем? ба безопасность. безопасностиш гарантия двухэтапная аутентификация дорад. ай 23 забон боло ай. ҳозираш уже 23 забон. диде ки забонҳо нишон додам. имконияти просмотр кардан ҳаст. лайк мундан ҳаст. дизлайк ҳаст. жалоб авторские права дорад. комментария кардан метавонед. поделиться кардан метавонед. видео добавить кардан метавонед. шорт добавить кардан метавонед. ба наздики имконияти прямой эфир добавить мекунед. шумо уже прямой эфир ҳаминҷа запускат мекунед. аҷоибот мешавад. ҳозир имконияти импортировать кардани видео дар як секунд ай ютуб, ай фейсбук, ай вимео, одноклассники, вконтакте, тикток, инстаграм, ай любой ҷо дар як секунд ҳаст. бо доработка рафтесай. ҳама видео категория карда ҷудо кардагиай. ҳамаш ранги папкаворе. ҳамаш аҷоибот карда тайёр кардагиай. системаи кӯмакнӣ чӣ хела ё ки пожертвованӣ мегӯянд ко ё ки дастгирии блогер. ҳар як блогер дар ростиш ҳамин дурин каналаш дорад система пожертвованиша. ҳамин пожертвование ҷи қиди номери карташа мемонад ё ки номери кошелёкша мемонад. ҳар як одаме ки мехоҳад қаеркодша мемонад. ҳамора ягон сум мегира падаркаш мекунад. ин хеле системара мо реализовать кардем ки блогерҳо реально меҳнат мекунед. қантон абзани меҳнат мекунед барои халқ. кадоме ки мисол мехоҳад шумо дар вручат кунад, донат, алерт, палерт дар кор нест дига. ҳаминҷа прямо дар картатон ҳамун кадоме жертва пожертвовать кардане, кадоме ёрдам кардане ҳаминҷа прямо перевод кунад дар картат. мисол без системаи мо, без иштироки сайти мо прямо оттуда переводиш кунад. бо система приглашения пользователя, яъне ки реферальная ссылка. дар ҳар моҳ як шумо дар 10 дона ссылка нишон додем ку 10 дона ссылка имконият даст ки ссылкон дар любой ҷо парте мардум мехоҳад биёянд ҷамъ шаванд. мисол вай дар як моҳ 1000 рубл кор кард. мисол 10 рубл 20 рубл дига плюс ту кор мекунӣ. ё ки 100 рубл дига ту кор мекунӣ.
не за что. Ба хотире ки айрӯи ссилкаи ту ҳамон ёфт омад. Система начислени балл мумондаген, системаи балл ҷамъкунӣ мо тайёр кардем дар ҳаминҷо, реализоват кардагем. ҳамаи пользователиро дар блогеро дар любой каза имконият метояд ки барои лайк, барои дизлайк, барои комментария, барои публикатсияи видео, барои ҳама кораш, фаъолияташ, барои ҳар як действияш балл накоплят шидан мегирад. 1 балл, 2 балл, 3 балл, 10 балл, 20 балл. Мо намегӯем кадом кораш баллаш бисёре, кадомаш кам, барое ки фақат ҳамон кора накрутка накунад. Ва мо антинакрутка дорем. Антинакрутка назорат мекунад, определённое количество раз накрутка кардӣ, канала решааш удалӣ мешавад. Причинаи удалиша мо шумо менависем тамом. Барое ки мо анализ мо мебурояд ки детекда вақте шумо жал мезанед я IP дар чанд канал пайдо мешавад. Короче уҷа чанд ҳамуди алгоритми дигар. Пользователида мо ҳамин ҳар як истифодабаранда мо имконият метиҳем ки баллотона ба сум табдил ки сума бигиред синмат кунед дар картотон. Ин хеле имконият мо шумода метиҳем. Пользователи ҳамаш сумошона ҳамин система, ҳамин сайт бароварда метавонад 100%. ҳамин системаи балл сум коркунӣ айрӯи комментария мешавад, айрӯи лайки видео мешавад, айрӯи просмотр мешавад, айрӯи дизлайк мешавад, айрӯи загрузка кардани видео мешавад ва видеоро мегиред дар ҳаминҷо мепартофад, айрӯи ҳавай мешавад. Баъд системаи интихоби формати видео, качествои видео дар YouTube аҳамият додагӣ, ҳамун системаро мо дар ҳаминҷо ҳамун фиш карда дар ҳаминҷо реализоват кардем. Мисол интернети баъзе ҷо систай качествои 144 мемонад, 240 мемонад, 360 мемонад, 480 мемонад, 720 мемонад, 1080 мемонад, 2К мемонад, 4К мемонад, 8К мемонад, тамошо мекунад. баъд мо як имконияти дигарро дар ҳаминҷо фароҳам овардем, як функсияи дигар реализоват кардем ки аҳамият дода бошед, дар дигар платформаҳо скачат кардан намешавад видеора, не ки дар мо мешавад. Мо ҳамин корро уже кардем, реально дар инҷо скачат карда мешавад. бо дар оянда план ҳамин система бояд платни видео бимонад. Платни видео чӣ хеле? Видеоро вақте меҷиқад, ҳар як одам дар кошелек шо дорад, вақте надорад мега пополнение кард, ҳар як видеоро соҳиби видео нарх мемонад. Мисол просмотри нами видео 1 рубл. вай курсай ва ягон чизи қиммата, ягон трейдинг курсай чизе ҳастай, мефораш ки барои 1000 просмотр 1000 рубл кор кунад. Як имконияти васеъи дигар. Системаи платни видеоае. мо система бояд як функсия дигар реализоват кард, рассылка новостей, обновление по электронной почте. Эми ҳиллара мақсад ки мо дар ягон обновление мекунем, ягон гуфтум ки оянда дар мо реализоват карданем, прямой эфира ягон чиз дигар реализоват кардагем. Вақте ҳар коре ки мо дар инҷа мекунем, ё ки сумои мардума гузаронем, ҳамада рассылка мекунем. Ҳамин дури система электронной почта кард ки нами почтаи ҷимаилтон дар мерава. То што сумтона бибинед, снимат кардем, ба баллотона ба пул табдил додем. Бидрое фалон функсияи нав илова шид. ҳамин системаи рассылка. баъд система уже як қисмаш реализоват шид, як қисми дигараш ҳоли не. барои даромадан дар сайт, регистрация кардан дар сайт ба тарзи осонак ба наздикӣ тавассути Google, Mail, ВКонтакте, Facebook, Instagram, WeChat, Twitch, TikTok, даже Вавандерам дар кор бошад, Вавандерам мекунем. ҳама сайтҳо қати имконият дорад ки ҳамин кадомиш дар регистратсия меҷиқед, логин пароли TikTok кати нахе медонед. ҳамин сура TikTok мебарам, кнопкаро ки ҷиқидем, вақти автоматики логин пароли TikTok там ё медонед. бе ягон логин парол задам, аҷоибот кор кардем. Система рекламаро диде ки чӣ хеле реклама мекунад. реклама метавоне ки за просмотр бимоне, за лайк, за клик. метавона мардум дар ҳар ҷое ки рекламата нишон дод, пул синмат кардан мегирад. мисол дар болои видео одам нишон дод, вақти пользователи видео кастам шуд дар параш нишон дод, ҳамон пол соҳиби видео аз ҳисоби рекламаи шумо дар вай мегзарад. блогер сум кор мекунад. ё ки клик кард дар болои кадом видеое ки биромад, ҳамон блогер сум кор мекунад. монетизатсияи ба монади монетизатсияи YouTube. сума 100% обналич карда метавонед. баъд сума чӣ хел обналич карда мешавад? мо шумода ҳозираҷа дута имконият мондем. PayPal монданем. мо барое ки PayPal шумода дост гирифта наметавонем, барои ҳамон мо PayPal оз намемонем. фақат ози ду намуда. банковский картатон карда перевод карда метавонем. дуюмш чӣ хеле ки полза ҳамон блогер бихоҳад.
мақсадаш инвеститсия мемона ё ки обращение мекунад ки Сбербанк да парто, Тинькофф да парто ё ки дар шоти телефоном парто да ҳамуҷа переводиш мекунем. Муддата имкониятар банковская карта, любой карта диҳимуш чӣ хеле ки пользователь мехоҳад. Ана мебуд баъзе функсияҳо ҳоли ман ҳама қадар ҳоли функсияҳоро гуфтам қариб ним соат шид. Агар ман бигӯм мумкин 1 соат бигзарад. Бо разработка давом дора бародаро, разработка давом дора. Фақат барои пешравии мо лайк комментария кунед, ку ақидотона бинависед, чӣ реализоват кунем, чӣ кор кунем, шумо чӣ фикр доред, ҳамин чиро биё реализоват кунем. Реал на, уже сохтагӣ тайёр. Биё бигзарем ҳаминҷа фаъолият кунем. Ҳам блогерот соҳиби сум шед, ҳам рекламчико фақат тоҷикора рекламатона бибинанд, фақат аудитория тоза бигиред, тоза аудитория хидмат. Ҳам дигар ютуб мечаспа, хеле гапу чап гум шава. Ба наздики продолженияш барои iOS, барои Android мебуре. Ҳозир аза через Google, через Яндекс будуре истифода баре. Ина мебуд гапи ма будам бо шумо барномасози сайти TouchTube, соҳиби Огоҳ ТВ дар YouTube. Худо нигаҳбонтон, лайк, комментарияро фаромӯш накунед. Ман ҳар коре ки мекунам, барои шумо мекунам, без сумка десам. Барои шумо ҷони мо фидо. Худо нигаҳбонтон то видеоҳои оянда.